ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. 31 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Тянҷини ҷумҳурии мардумии Чин шуданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 31 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Тянҷини ҷумҳурии мардумии Чин шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Тянҷин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақоми ҷумҳурии мардумии Чин гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаровули фахрӣ саф ороста буд. зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии санони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва дигар чорабиниҳои байналмилалӣ иштирок намуда як қатор мулоқотҳои дуҷониба анҷом медиҳанд. 31 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тянҷини Чин дар маросими истиқболи роҳбарони ҳайатҳои иштироккунанда дар чорабиниҳои ҳамоиши созмони ҳамкории Шанхай иштирок намуданд. раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин дар маркази байналмилалии Метизян сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро истиқбол гирифтанд ва сипас аксгирии якҷояи роҳбарони ҳайатҳо ва барномаи консертӣ баргузор шуд. мавзӯи дигар. зиёда аз 3 сола мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд гомҳои устувор мегузорад ва халқи тоҷик дар партави сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастоварду музаффариятҳои беназир ноил мегардад. Иброҳим Назруллозода шарҳи бештар медиҳад. мардуми шарафманди Тоҷикистон моҳи сентябри соли равон ҷашни 34-умин солгарди рӯзи истиқлоли давлатиро бо шукӯҳи идона ва муаррифии дастовардҳои дар ин айём ба даст оварда истиқбол мегиранд. дар ин муддат ҷумҳурии Тоҷикистон бо азму талошҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама самтҳо ба дастовардҳои бузургу беназир ноил гардидааст. аз ҷумла дар соҳаи маорифу тандурустӣ, сайёҳӣ, меъморӣ, варзиш ва дигар соҳаҳо ба марҳилаи рушду пешрафт ворид гардида, тадбирҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфтанд. сатҳи зиндагии сокинон ба маротиб беҳтару хубтар гардидааст. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон барои расидан ба 4 ҳадафи стратегӣ, раҳоӣ ёфтан аз бомбасти коммуникатсионӣ, таъмини истиқлолияти энергетикӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонии мамлакат қадамҳои устувор гузошта истодааст. соҳаи саноат ва инноватсия яке аз манбаъҳои муҳимтарини рушди минбаъдаи кишвар ба ҳисоб рафта, пешрафти он имкон медиҳад ки сарчашмаҳои иловагии даромади буҷети давлатӣ пайдо гардида барои аҳолӣ ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шаванд. саноати Тоҷикистон шашмоҳаи якуми соли равон. дар шашмоҳаи якуми соли равон дар Тоҷикистон 218 корхонаи нави саноатӣ бо 3429 ҷойи нави корӣ ба истифода дода шуд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба маблағи 29 миллиону 617 ҳазор сомонӣ расид. суръати рушди воқеии истеҳсолот 24%-ро ташкил дод. ин нишондиҳандаҳо гувоҳӣ медиҳанд ки саноати кишвар ба суръати рушд фаро гирифта шудааст ва барои иқтисоди миллӣ нақши муҳим дорад. дар навбати худ рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад. муассисаҳои томактабӣ дар 6 моҳи соли 2025
дар 6 моҳи соли 2025 теъдоди муассисаҳои томактабӣ ба 757 адад расидааст. Дар ин муассисаҳо 118392 кӯдак таълиму тарбия мегиранд. Нисбат ба соли 2024 13 муассиса ва 4422 кӯдак зиёд мебошад. ин рақамҳо нишон медиҳанд, ки системаи томактабӣ дар кишвар тавсея меёбад ва шумораи кӯдакон дар таҳсил афзоиш меёбад. соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ самти афзалиятноки сиёсати давлатии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмин намудани солимии аҳолӣ ва баланд бардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. кормандони муассисаҳои тандурустии Тоҷикистон дар соли 2025 дар муассисаҳои тандурустӣ 22150 табиб кор мекунанд. ҳамзамон 63783 корманди миёнаи тиббӣ фаъолият доранд. нисбат ба соли 2024 ин нишондиҳандаҳо 2% афзоиш ёфтаанд. рушди соҳаи тандурустӣ бо афзоиши шумораи мутахассисон дар Тоҷикистон идома дорад. яке аз самтҳои муҳими дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро метавон ба соҳаи шаҳрсозӣ марбут донист. сохтмони 7 эстакадаи нав дар шаҳри Душанбе оғоз мегардад. эстакадаҳо дар бурушҳои зерин сохта мешаванд: кӯчаи Шерализода, хиёбони ҳофизи Шерозӣ, буруши хиёбони ҳофизи Шерозӣ, хиёбони Саъдии Шерозӣ бо кӯчаи Қаҳоров, буруши кӯчаи Назаршоев, кӯчаи Айнӣ бо хиёбони Саъдии Шерозӣ, буруши хиёбони Саъдии Шерозӣ бо кӯчаи Неъмат Қарабоев, буруши кӯчаҳои Қаҳоров бо Абай, буруши кӯчаи Қаҳоров бо хиёбони Абдурахмони Ҷомӣ, буруши кӯчаи Қаҳоров бо кӯчаи Ҷанубӣ. ин эстакадаҳо ба беҳбуди ҳаракати нақлиёт ва рушди инфраструктури шаҳри Душанбе мусоидат хоҳанд кард. ҳар фарди комилҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ифтихор аз истиқлолият ва фазои амну суботу ватани ободу озоди хеш мекунанд. моро месазад, ки баҳри ҳифзи ин арзишҳои олӣ ва саҳмгузорӣ дар ободиву созандагии ин ватани маҳбуб пайваста талош намоем ва дарки масъулияти хештаншиносиро дар ниҳоди худ ва атрофиён бештар талқин намоем. иброҳим Назлузода, Баҳодур Ҳасанзода барои барномаи ахбор. дар шаҳри Бохтар давоми як чанд соли охир вусъат ёфтани корҳои ободониву сӯзандагӣ ва анҷоми дигар тадбирҳои мукаммалсозии инфраструктурӣ барои бозам беҳтару мусоид гардидани шароити кору рӯзгори сокинон заминаи мусоид фароҳам оварда истодааст. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Маҳмадраҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. макони баргузории чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ ва ҳам мусоид барои сайру гашт ва фароғати сокинону меҳмонон. шаҳри Бохтар дорои фазои ором, суҳбаткардаҳои барҳаво дар иҳотаи гулу дарахтони роҳафзо, дар маҷмӯъ дорои тамоми шароити зарурӣ барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонони шаҳр. боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳр, ки ҳамеша гулпӯш ҳастанд, дорои шароити хуби истироҳат дар ҳама фаслҳои сол мебошад. дар ҳар қадами он иншооти муосир бо мавҷудияти имконияти хуби ташкил ва роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оммавӣ мавҷуд аст. на як боғҳо, гулгаштҳо, кӯчаву хиёбон ва инчунин биноҳои навбунёд ҳам дилрабо, дарк ва завқи баланди зебоипарастӣ заминаи таваҷҷӯҳи хосаи шаҳрдорӣ ба корҳои ободониву созандагӣ. боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳри Бохтар аз шумули беҳтарин маконҳои истироҳату фароғат барои сокинону меҳмонони вилоят ба шумор меравад. ҳар нафар ба кӯчаҳо ва маконҳои истироҳатии шаҳр ба сайру гашт мебароянд, аз бӯи муаттари гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда ва ҷилои илҳомбахши сабзазори он ба худ ғизои маънавӣ мегирад. бахусус шомгоҳон сокинон аз чунин имконият бештар истифода менамоянд. боиси ифтихору фарҳ аст ва шукронаи сулҳу суботи диёри Биштософ, ки дар як чунин шаҳри зебои дилоро умр ба сар мебарем ва зери сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат дар тамоми сохторҳо метавонем озодона фаъолият намоем. имрӯз мо сокинони шаҳри Бохтар шукргузорӣ аз фазои анамин гуна сулҳу осоиш дар мавзеъҳои зебои шаҳри азизамон сайру гашт намуда истодаем. Бохтар имрӯз комилан тағйир ёфта ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи минтақа табдил гаштааст. имрӯз дар ҳар кӯча, хиёбон ва шаҳраку маҳаллаҳои шаҳри Бохтар шароити мукаммали кору зиндагӣ ба мардум
موجود می باشد. کارهای ساختمانی در بنا و انشاءات تعینات گوناگون شهر با نظرداشت طلبات زمان معاصر و مطابق با استاندارد بین المللی انجام داده می شود. رعایت طلبات مقرر گردیده در ساحه معماری و ساختمان از یک جانب برای ساکنان شرایط خوبی کار و زندگی را فراهم آورده باشد، از طرف دیگر زیبایی کوچه و خیابان را در شهر باختر تامین نمود. نگاه نو، اندیشه کامل و محبت به سرزمین اجدادی مرکز ولایت ختلان شهر باختر را به شهر دلربا تبدیل داده است. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، شهر باختر، برای برنامه اخبار. дар ноҳияи Спитамин ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои бунёдкорию сӯзандагӣ вусъат дошта, давоми солҳои 2022-2025 зиёда аз 566 иншоот таъмиру навсозӣ карда шудааст. ҳоло дар ноҳия таҷдиди беморхонаи марказӣ, сохтмони корхонаҳо, биноҳои таълимиву томактабӣ ва мунфарши роҳҳои маҳаллӣ идома дорад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. мувофиқ ба нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Спитамин дар тамоми солҳои 2022-2026 дар ноҳия бунёд, таъмир, навсозӣ 635 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ин муддат дар 566 иншоот корҳо анҷом ёфтаанд. беморхонаи марказии ноҳияи Спитамин иборат аз 12 шӯъба ва 380 кати бистарӣ ва сокинони шаҳраки Навкат ва 6 ҷамоати деҳоти ноҳия ҷиҳати гузаронидани муоина, ташхис, бистарӣ ва табобати беморон хизматрасонӣ карда, бинобар истифодаи солҳои тӯлонӣ, таъмирталаб будани аксари шӯъбаҳои беморхона аз мушкилоти асосии соҳаи тандурустӣ ба ҳисоб мерафт. ҳоло дар ҳамаи шӯъбаҳои беморхона, аз ҷумла шӯъбаи ҷарроҳӣ, кӯдакхона, таваллудхона, корҳои таъмирӣ идома дошта, дар ҳамин ҳудуд ҳамзамон бинои нави маркази муосири ташхисию табобатии дилу рагҳо сохта мешавад. ҷиҳати ободии саҳну ҳудуди муассисаи тиббӣ, роҳравҳо обод, суҳбаткадаҳо ташкил, инчунин майдони холӣ назди беморхона, боғи интенсивии дарахтони себ ташкил ва дар қитъаи дигар боғи гелос бунёд карда мешавад. баҳри таъмини муассиса бо об, чоҳи аммудӣ низ кофта шуда, имрӯз ниёзи муассисаро таъмин менамояд. ҳамарӯза баҳри бунёди бинои нав, таъмиру аз навсозии шӯъбаҳои беморхона 150 нафар бинокорон машғули кор мебошанд. дар маркази ноҳия баробари мунфарши роҳҳои кӯчаҳо дар масофаи 3 километр ду канори роҳ деворҳои муҳофизатӣ, рангубори гузаргоҳҳо ва навсозии роҳҳои пиёдагард анҷом дода мешавад. рӯз аз рӯз ноҳия симои худро куллан тағйир дода шудааст. дар ҷамоати деҳоти Тағояк, деҳаи Лангар, деҳаи Тағояк, деҳаи Метар пурра мунфаршкунии кӯчаҳо дар ҳамаи муҳаллаҳо ба охир расид. инчунин дар ҷамоати деҳоти Истиқлол мунфаршкунии роҳҳо дар дараҷаи боло рафта истодааст. имрӯз дар ҷамоати шаҳраки Навкат, дар ҷамоати деҳоти Турсунъоҷабоев низ корҳои ободонӣ дар авҷ рафта истодааст. ин ҳама амалисозии сиёсати хиратмандони пешвои муаззами миллат президенти кишвар ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар деҳаи Саидқалъаи ҷамоати деҳоти Истиқлол бошад, сохтмони корхонаи пойафзолбарорӣ ва сехи дӯзандагии муҳайё аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Фурқат Абдуҷабборов идома дорад. коргоҳи пойафзолбарорӣ бо 20 ҷойи корӣ, сехи дӯзандагӣ барои 40 ҷойи корӣ ва сокинони маҳаллӣ пешбинӣ шудааст. ҳамзамон дар шафати коргоҳ бинои баландошёнии истиқоматӣ баҳри таъмини ниёзи 36 оила бо манзил ва маркази савдои хизматрасонии замон баҳри пешниҳоди молу маҳсулоти зарурӣ дар ҳоли анҷомёбӣ мебошад. аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Султони Ҳаким бошад, корхонаи истеҳсоли хӯрокии парранда барои таъмини ниёзи фабрикаҳои паррандапарварӣ сохта мешавад. ҳоло дар рафти бунёди корхона 20 нафар сохтмончиён мутахассисон машғули кор мебошанд ва ташкили корхонаи нав дар тавлиди маҳсулоти воридодивазкунанда, ташкили ҷойҳои корӣ ва боло рафтани иқтисодиёти ноҳия аҳамияти калон дорад. дар деҳаи Саидқалъаи ҷамоати деҳоти Истиқлол баҳри беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, маркази саломатӣ бо шароити муосири корӣ бунёд карда шудааст. ҳоло бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказ ва 6 ҷамоати деҳоти ноҳия корҳои созандагӣ вусъат дошта, бунёди 3 бинои муассисаи томактабӣ барои фарогирии 400 нафар кӯдакон, мактаби санъат,
و 9 بینوی ایلوگی در نزد مؤسسه های تعلیمی برای 5280 خواننده در 2 بست از حساب بودجه دولتی سهم صاحبکاران و اهالی ادامه دارد. در ناحیه سپیتامین باز تعمیر و نوسازی 90 انشاءات در نقشه آمادگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان قرار دارد و به تاکید مسئولین با چنین وسعت کارها نقشه برزیاد اجرا کرده مرکز و جماعت دیهات ناحیه باز هم آباد و زیبا کرده می شود. محمود احمدزاده، دلشاد یوسفی، ناحیه سپیتامین، اخبار. در ناحیه نورآباد با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی بنیاد دهها انشاءات تعینات گوناگون خوجگی خلق پیش بینی شده است. در همین زمینه امروز در یک قطار محله‌های نوبنیاد شهرک دربند، موفرش‌کنی راه‌های ماشینگر و دیگر کارهای آبادانی ادامه دارد. گزارش همکاران ما در این خصوص. با کوچانیدن اهالی یک قطار دهاتی ناحیه نورآباد از منطقه زیرآبشونده نیروگاه برقی آبی راغون و شهرک دربند ضرورت ساختمان دهها انشاءات و دیگر انفراساختار ضروری پیش آمد تا شرایط ساکنان محلهای نوبنیاد و طلبات معیارهای شهرسازی مطابق گردانیده شود. این است که در پرتو غمخواری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان مرحله به مرحله انشاءات گوناگون از قبیل مؤسسه‌های تعلیمی، تندرستی، فرهنگ، راه و خطهای آب، برق و دیگر کارهای آبادانی اجرا شده است تا اهالی محلهای نوبنیاد از خدمت‌رسانی‌های انفراساختار بنیاد شده استفاده نمایند. از روی نقشه در یک قطار محلهای نوبنیاد شهرکی دربند با انجام کارهای ساختمان اساسی باید منفرش‌کنی راه‌های ماشینگرد عملی گردد. اینک با انجام وصل و نصب نوبه‌های آبگذر، خط آب نوشاکی، برق و دیگر کارهای آبادانی، کارگران جمعیت دارای مسئولیتش محدود بخش 2015 با جلب تکنیک‌های ساحوی با منفرش‌کنی راه‌های ماشینگردی بین محل‌های نوبنیاد شروع کردند که مسافه آن بیش از 2 کیلومتر را تشکیل می‌دهد. مصالح ساختمانی باشد در کارخانه اسفالتبراری محله سریپول ناحیه نورآباد استحصال شده، رفت صفت کارهای ساختمانی از طرف متخصصان فرمایشگر همیشه نظارت کرده می شود که مصالح و کارهای اجرا شده پودرچی به طلبات معیارهای استانداردی پورا جوابگو باشد تا از این انشاءات به استفاده داده شده مردم سالهای طولانی استفاده نمایند. در شهرک دربند و دیگر محل‌ها بیشتر انشاءات بنیادشونده اساساً از حساب مبلغ‌های مؤسسه دولتی مدیریت منطقه زیرآبشونده نیروگاه برقی آبی راغون مرحله به مرحله عملی شده است تا اهالی منطقه زیرآبشونده به دیگر محل‌های نوبنیاد کوچانیده شود. همین طریق روند کارهای آبادانی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود دیگر جامعه‌های شهرک و دهاتی ناحیه نورآباد روز تا روز وسعت تازه کسب کرده همه این آبادانی به خاطر زندگی شایسته مردم روانه شده است. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خانه آباد و سربلند بمانید.